ассалому алайкум бародарои азиз, ҳамата ба моҳи шарифи рамазон табрик гуфта аз даргоҳи худованди меҳрубон хоҳонам ки худованд куҷое ки бошен сарбаланд бошен. худованди меҳрубон рӯзҳои ҳамаи мову шуморо ба даргоҳаш қабул бигардона. Дар ин моҳи муборак гуноҳҳои моро худованд мағфират бигардона. ба соли дигар ба ин моҳи шарифи рамазона аллоҳи меҳрубон соқу саломат бирасонамон. як бори дигар ҳамата табрик гуфта моҳи шарифи рамазон қатӣ бародарои азиз, хостам як чиза эълонтон кунам. мо дар бораи чӣ? Мо ҳам дар бораи кора бародаро, дигар дар бораи ягон чизи дигар нестай. ягон контент агар шумо бидонед бинависоненда, мақсад гап занем, мақсад ягон пранка ягон чизай пеш барем, мақсад ҳам шумо дашава ҳам мо дашава. ба он хотир кадомед ки медонед марҳамат бинависонед, иншоаллоҳ дастмон меомагира мекунем. баъд бародарои азиз, барои ҷои кора гуфтам эълон кунам. дар Подмосква бародар, тарафи Дмитрийский район, Московский област. мақсад кадомед ки хоҳишманди корманден бародаро, марҳамат биёен кор кунен. кор аз соати 8 то соати 7 се вақт рокот метад, ҷои ховод метад, документа мекуна. То есть 15 рӯза дешкай, 15 рӯз пас оилик мегиред. сума дар бародаро 100% гарантияш қади ҷавоб мегем. мақсад бародаро ҳами хелайда заводай производствои каминай санги искусственный камин мебурорам бародаро. сангои фасадский санг, танои девол да мечаспонанд сангои базебаку. баъзе одамо дики каминиш мегӯям, баъзе одамо искусственный каминиш мегӯям, баъзе одамо фасадский сангиш мегӯям. ҳаме чанд намуд чай. обшимнам хеле бародарои азиз, 15 рӯза дешкай, 15 рӯз пас оила кидметан. алҳамдулиллоҳ ҳама 100% ягон проблема нестай, ҳама тинҷа. мақсад ҳастан ҳаминҷа бародаро кор кардестан. метонен марҳамат биёен бародаро кор кунем. Подмосква ҳай. ҳай кори мардакиай бародаро. любой кор вазминай, любой кор. инам хеле бародаро ҳастай, ҳозир мақсад ҳозир вариант ҳастай, шанс ҳастай, биёен на кор кунем. ай тоҷикистонам кадоме ки боша марҳамат биёен кор кунем бародаро. ай тоҷикистонам ҳозир омаистанд, кадомеш ки ҳаст биёен кор кунем. баъд чира гуфтанем бародаро, мақсад миёен бародаро кор мекунен, як рӯз дарӯз 3 рӯз 4 рӯз, ба як рӯз дарӯз 3 рӯз 4 рӯз шуморо бародаро ҳеҷ чизто наметавад. мақсад кор мекунед, агар маъқул нашавад 10 рӯз 15 рӯз, барои чи 15 рӯзаш гуфтагианд, 10-15 рӯз кор мекунем. мақсад маъқул нашид мегӯяд ака маъқулам нашед, мегӯ мо заявление тачхел менависонӣ, мерай ё ки миёриш ма да меспориш, ё ки мебариш, миёри ма да меспориш, обш миёри меспориш, тамом сумпумта кагнада кагмилики махада мегирем, роӣ мекунам. обшимнам хеле бародарои азиз, марҳамат биёен бародаро, биёен кор кунен. корам хеле экрани телефона набояд мизад, каҷала гирифтагиём. обшимнам хеле бародарои азиз, комидад кор дар корай, марҳамат биёен кор кунем бародаро. номерои ман 965 188 6047 бародаро ватсап. кадомед ки дар номер бисёр занг мезанед ҷавоб дода наметавонам бародаро, бахшиши зиёд ки хай мешавад, хеле ҳолатҳо мешавад. ватсап да чӣ кунем, ман любое время дар ватсап ҷавобтон мегӯям, любое время. боқӣ чӣ гуфтаниям? боқӣ худованди меҳрубон ҳамамона сабр бита дар ин моҳи муборак. худованд ҳамата нигаҳбон бошад, дар амони аллоҳ бошен, дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошед. як бори дигар моҳи шарифи рамазон муборак шава. бинависонем бародаро, любое чиза бинависонем, мақсад пранка чизе ҳаст бинависонен, дастмон меомагира мекунем. боқӣ дар амони аллоҳ бошед.